أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, инак, иншоаллоҳ, ба тавфиқи Аллоҳ дарси дуввумро, иншоаллоҳ, ба шумо фаҳмонда мерасонем ва пешакӣ як ҳадис аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба шумо гуфта мерасонем, то ки дар ҳифзи Қуръон ҳамеша пойбанд бошед ва аз савобу аҷраш бохабар бошед, иншоаллоҳ. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Яъне Абу Умумаи Баҳилӣ разияллоҳу анҳу мегӯяд: Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «Қуръонро тиловат намоед, зеро рӯзи қиёмат Қуръон барои касоне, ки онро тиловат намуд, шафоат менамояд, иншоаллоҳу таала». Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Бародарони азиз, инак мегузарем ба қисми дуюми дарсамон. Дар ин ҷо ҳарфҳоро бо ҳаракатҳо пайваст мекунем, ҷамъ мекунем, яъне мисол алифро ё ин ки баро бо фатҳа ҷамъ мекунем. Дар забони арабӣ фатҳа, касра, зама мегӯянд. Ҳаракат се ҳаракат аст: фатҳа, касра, зама. Ва дар форсӣ бошад забар, зер, пеш: ба забар ба, ба зер би, ба пеш бу, ба би бу. Дар арабҳо бошад ба фатҳа ба, ба касра би, ба замма бу, ба би бу. Яъне фатҳа дар болои ҳарф ва касра дар поёни ҳарф ва замма ба шакли вови майдаак, вов, дар болои ҳарф гузошта мешавад. Мо номҳои ҳарфҳоро алиф, ба, та, са мегӯем. Мисол, ба ин номи ҳарф аст, ба шакли хондан бошад ҳарфи б. Вақте ки фатҳа қати ҷамъш мекунем, беву а ба мешавад, ба, беву а, ранги ҳарфҳои худмон. Мисол, ина ҷим, ҳарфи ҷим, ҷ, ҳарфи ҷ накем, бо фатҳа ҷамъш кунӣ, ҷа мешавад, ҷа, ҷим фатҳа ҷа. Инак, бародаро, ҳарфҳоро ҳаракат медиҳем, иншоаллоҳ. Нигоҳ кунед, агар нофаҳмо бошад, суол кунед, иншоаллоҳ. Алиф фатҳа а, и фатҳаи хатак, алиф фатҳа а, ба фатҳа ба, ба фатҳа ба, та фатҳа та, та фатҳа та, са фатҳа са, ҷим фатҳа ҷа, ҳа фатҳа ҳа, ҳе ба қиртақ, хо фатҳа ха, хирам ба қиртақ, дал фатҳа да, дал фатҳа да, дал фатҳа за, зал нуки забон бароварда хонда мешавад, ай дандоно, зал фатҳа за, ро фатҳа ра, тафхим карда мешавад. Ҳарфи ре фатҳа биёяд, ғавз хонда мешавад, ра, за фатҳа за, зеи худмонам, зеи тоҷикӣ озод, за фатҳа за, син фатҳа са, син табассум қати тунук хонда мешавад, шин фатҳа ша, шинам тунук хонда мешавад, сод фатҳа са, нуки забона дар решаҳои дандони поён монда, овозҳо, садо аз курсиҳо бароварда хонда мешавад, сод фатҳа са, сод фатҳа са, зод фатҳа за, зод нуки забон решаҳои дандони боло, овоз ай курсиҳо, ай парҳои дандонҳо бароварда мешавад, ранги овози долро мегирад, зод фатҳа за, то фатҳа та, то утқе, фатҳа та, ғавз тафхим карда мешавад, яъне ғавз хондан, тафхим, зо фатҳа ва. Нуки забон бароварда мешавад, лекин ай зол дида, золайф ку дол, зол ғафзтар мешавад. Зо, зо, ай зола ғафзтар гуфта мешавад. Зо фатҳа за, то зо, утқе, узғе. Айн фатҳа а. Айн аз алиф фарқ дорад. Алиф ҳамхел озод, ранги ҳарфи аи тоҷикии хумон. Айн бошад, ба қуртақ ғафз карда мешавад. Айн фатҳа а, айн фатҳа а, а ғафз. Ғайн фатҳа ғо, ишам ғафз. Фа фатҳа фа, қоф фатҳа қа, қоф фатҳа қа, каф фатҳа ка, каф фатҳа ка, лам фатҳа ла, мим фатҳа ма, мим фатҳа ма, нун фатҳа на, нун фатҳа на, вав фатҳа ва, вав фатҳа ва. Вав, вов лаборо дар дандонон мечаспонад. Ҳа фатҳа ҳа, ин ҳардуш ҳарфи ҳа. Ҳа фатҳа ҳа, овоз ҳамхел озод аз шикам бароварда мешавад. Ҳеи ҳава, и ҳеи ҳутӣ. Ҳа фатҳа ҳа, аю ҳе фарқ дорад, ҳе ба қуртақ. Лом алиф фатҳа ла. Лом, яъне лом аст, алифаш бошад, о алифи боло якҷоя. Лом алиф фатҳа ла. Алиф барои чи мад мегӯянд, и дарсҳои оянда иншоалло мефаҳмонем. Кашидан, барои кашидан аст. Дута ҳарфи а, лом алиф фатҳа ла, дарозш мекунем. Инаш лом фатҳа ла, иш лом алиф фатҳа ла, дароз. Ҳамза, ҳаними ҳамзае ки мисол алифай, ҳамин ҳардуш ҳамза ҳарфи а хонда мешавад. Фатҳа қати а, ҳардуш якай. Аи тоҷикӣ, мисол аи хумон. А фатҳа а, я фатҳа я, я фатҳа я. Барои аз худ кардан аз ё то алиф ва аз алиф то ё ҳамхел чапу роста хондан мегирӣ. Мисол: я фатҳа я, ҳамза фатҳа а, лам алиф фатҳа ла, ҳа фатҳа ҳа, ҳа фатҳа ҳа. Ҳамхел хонда рафтан гиред, иншоаллоҳ зеҳнтонда мустаҳкам ҷойгир мешавад. Бародарони азиз, агар суолҳое бошад, суол кунед, иншоаллоҳ посух медиҳем. Парвардигор зеҳнҳоятонро буро гардонад ва иншоаллоҳ интизори дарсҳои дигар бошед. Ба тарзи осон иншоаллоҳ дарсҳои дигарро мефаҳмонем. Иншоаллоҳ оҳиста оҳиста ёд мегиред хондани Қуръонро. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.